саломи гарму самимӣ ба кулли мухлисону ҳаводорони сомонаи оилати ҷӣ, махсусан ба муҳоҷирони меҳнатие, ки ин лаҳзаҳо дур аз ватан, дур аз ёру диёр қарор доранд. Ин барномаи муҳоҷир аст ва имрӯз мо дар бораи муҳоҷирати муташаккилонаи шаҳрвандони Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ суҳбат мекунем. Дар меҳмонии студияи мо ҳузур доранд Нурулло Ғафуриён, корманди масъули бахши робита бо ҷомеаи хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии Тоҷикистон ва ҳамчунин Баҳром Юсуфалиев, ҳуқуқшиноси ин ниҳод. Мавзӯе ки бисёр мавзӯи доғи рӯз аст, ин вазъи муҳоҷирони тоҷик баъди ҳодисаи нохуше, ки дар Крокус Сити Холл дар Русия рӯй дод ва тамоми расонаҳо сари ҳамин мавзӯъ ҳамеша суҳбат мекунанд. Баҳсҳо хеле зиёд ҳастанд. Ташаккури зиёд. Воқеан мавзӯи матраҳшаванда мавзӯи доғ аст. Мавзӯе аст, ки таваҷҷӯҳи тамоми коршиносон, муҳоҷирон, умуман тамоми қишрҳои ҷомеаро ба худ ҷалб кардааст. ҳодисаи охир дар шаҳри Москав фақат барои кишвари бузурги Россия ва халқи рус не, балки барои тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ боиси таассуф аст, пӯшида нест, ки чӣ аз роҳбарияти олии кишварамон сар карда то мардуми оддӣ ба ҳар роҳу воситае ки метавонистанд ҳамдардии худро ба қурбониёни ин ҳодисаи нангин иброз доштанд. Сиёсати инсонпарварона ва сиёсати зидди террористии кишвари ман низ барои касе пӯшида нест. фикр мекунам дар масоили рабт додани масъалаи мазкур ва муҳоҷирони кории тоҷик сухани пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд нуқтаи охир бошад, ки террорист ҳеҷ вақт дин, мазҳаб, миллат, модар, ватан надорад. айни замон муҳоҷирони меҳнатии тоҷик, ки дар Русия қарор доранд, хеле дар ташвиш ҳастанд, дар изтироб ҳастанд, ки тақдири минбаъдаи онҳо чӣ мешавад ва як қисмашон дар бо таҳаллука мехоҳанд ба ватан баргарданд. муҳоҷироне ки фаъолияти худро расмӣ гардониданд, қонунӣ фаъолият мекунанд, табиист, ки ба онҳо таъсире нахоҳад расид. Онҳо фаъолияти худро ҳамон гуна пеш мебурданд, минбаъд низ пеш мебаранд ва боз ҳам даъват ба амал оварда мешавад, ки муҳоҷирони корӣ, муҳоҷирони меҳнатӣ қонунгузории кишвари зисти муваққатиро риоя ва эҳтиром намоянд. махсусан дар ин шароит доштани ҳуҷҷатҳои расмигардонӣ будубош ва фаъолияти меҳнатӣ мубрам гаштааст, яъне беш аз пештар, чунки як раванди табиист, минбаъд назорат сахттар мешавад ва дар бораи баргаштани муҳоҷирони кории тоҷик аз ҳудуди Федератсияи Россия гуфтед, баргаштани шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ватан аз Федератсияи Россия чандон падидаи нав нест. муҳоҷират як характери мавсимӣ дорад, яъне мавсими рафту омади муҳоҷирони тоҷик аст. айни замон мавсими рафтан аст, мавсими омадан ки нест. дар воқеъ ҳастанд шумораи теъдоди муҳоҷироне ки мехоҳанд баргарданд, чунки дар ин авзо якам ошуфта аст, аммо шумораи онҳо то ҳадде ки нигаронкунанда бошад, то ҳадде ки масалан ҳавопаймо чиптаи ҳавопаймо дарёфт накунанд, то ин ҳад нарасидааст. тасаввур кунем, ки муҳоҷирони тоҷик қисми зиёдаш аз Русия баргаштанд ва мехоҳанд ба кишварҳои дигар ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд. хадамоти муҳоҷират дар ин самт чӣ чора андешида метавонад? Ба кадом кишварҳо метавонад сафарбар намояд? Диверсификатсияни гуногун самт сохтани муҳоҷират таи чанд соли охир аст, ки яке аз ҳадафҳои асосии сиёсат дар соҳаи муҳоҷират маҳсуб мегардад ва ҳамкориҳо бо дигар кишварҳои хориҷ аз қабили Британияи Кабир, Ҷопон, Корея, кишварҳои Аврупо, Латвия, Литва, Қатар, кишварҳои араби Лаҳистон ба роҳ монда шудаанд ва ба нақша ҳам гирифта шудааст, ки сол то сол бо шиносоӣ бо омӯхтани бозори меҳнати ин кишварҳо қувваи кории ирсолшаванда ба ин давлатҳо бештар карда шавад. хоб дар баробари хадамоти муҳоҷират ҳамчунин агентӣ бо кортаъминкунӣ дар хориҷа дорем. дар маҷмӯъ аз ҷониби хадамот ва аз ҷониби агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷа ҳамасола барои сафари корӣ ба кишварҳои хориҷӣ ба ғайр аз Россия чӣ қадар теъдоди муҳоҷирон сафарбар карда мешаванд? Мушаххасан мегуфтед, ки ба кадом давлат, чанд нафар, барои кадом касбу корҳо?
агентӣ бо кортаъминкунӣ дар хориҷа назди вазорати меҳнат муҳоҷират ва шغل аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ягона муассисаи давлатӣ нест ки муҳоҷиронро ба хориҷи кишвар барои бо кортаъминкунӣ мефиристад. дар ин баробар марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ хадамоти муҳоҷират ҳастанд ки иҷозатнома доранд барои содир кардани қувваи корӣ ва дар баробари ин ҳам субъектҳои хоҷагидор ҳастанд, яъне ширкатҳои хусусие ки шаҳрнома мебанданд бо корфармоёни кишварҳои хориҷ ва иҷозатномаи хадамоти муҳоҷиратро дастрас мекунанд. фаъолияти онҳо аз ҷониби хадамоти муҳоҷират таҳти назорат қарор мегирад ва муҳоҷирони кориро ба дигар кишварҳо сафарбар менамоянд. Тоҷикистон ба низоми муҳоҷиратии Корея ворид карда шуд ва шуруъ аз соли 2025 яъне теъдоди муайяни муҳоҷирони кории тоҷик метавонанд ба Кореяи ҷанубӣ сафарбар карда шаванд. ва яке аз тавсияҳое ки хадамоти муҳоҷират барои ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои муҳоҷирон ва пешгирии ҳолатҳои нақзи ҳуқуқи онҳо тавсия медиҳад, ин ҷалб тариқи амин субъектон аст, чӣ муассисаҳои давлатӣ бошанд, чӣ муассисаҳои хусусӣ, тариқи муташаккилона сафарбар шудан ба кишварҳои хориҷ, чӣ Русия бошад, чӣ дигар давлатҳои Аврупо ва кишварҳои шарқӣ. яке аз бартариҳои ҷалби муташаккилонаи қувваи корӣ ба хориҷи кишвар ҳамин аст ки муҳоҷир пеш аз сафар ба хориҷа аллакай бо вазъи кор, бо ҳаҷми музди меҳнат, бо шароити кор ошно мешавад. ҳолатҳое ки ба кор равад ва тахассусаш дуруст наояд, чунин ҳолатҳо яъне сарфи назар мешаванд, чунин ҳолатҳо ҷой нахоҳанд дошт. чаро? Чунки корфармо ё намояндаи худро мефиристад ё тариқи воситаҳои муосири коммуникатсия, видеонавор масалан суҳбат мекунанд, сатҳи касбияти ин муҳоҷирони кориро месанҷанд ва сипас ба кор ҷалб мекунанд. бештар ба кадом касбҳо талабот ҳаст? аз ҷониби Британияи Кабир ба касбу ихтисосҳои соҳаи хоҷагии қишлоқ, аз ҷониби корфармоёни рус бошад барои касбу ихтисосҳои соҳаҳои сохтмон, энергетика ҳастанд дархостҳо зиёданд, аз ҷониби Ҷопон ва Корея бошад барои кор кардан дар муассисаҳои иҷтимоӣ бештар дархост мешавад. хароҷотҳои ҳуҷҷатгузорӣ, хароҷотҳои роҳбардошти ки аст, бардошти худи муҳоҷир ё бардошти корфармо? дар аввали сафар ки шароити молиявии муҳоҷирон маҳдуда аст, корфармо аз ҳисоби худаш ҳуҷҷатҳоро дуруст мекунад ва дар асоси шартнома тадриҷан ҳар моҳ аз музди меҳнати кормандон нигаҳ медорад. муҳоҷир ба куҷо бояд муроҷиат кунад ва кадом ҳуҷҷатҳоро пешниҳод намояд? муҳоҷир вақте ки тасмим мегирад ки ба хориҷа сафар кунад, бояд ки ба хадамоти муҳоҷират, ба маркази машваратӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ муроҷиат кунад. дар давоми номнависӣ ва рақамҳои телефону ва ёшон сабт мешавад. баъд аз он ки аз суҳбат ва ё мегзаранд, баъд аз он ҳуҷҷатгузорӣ ба тартибдарории ҳуҷҷатгузорӣ чун сар мешавад ки дар он ҷо асос 4 та ҳуҷҷат лозим мешавад. маълумотнома оиди надоштани доғи судӣ, маълумотнома аз беморхона дар оиди надоштани касалиҳои рӯҳию касалиҳои сироятӣ, вазъи саломатӣ, нусхаи паспортшон лозим мешавад. баъд агар дошта бошанд ягон ҳуҷҷатҳои барои пешниҳод кардани мисол тахассуси доранд касбишон. ғайраи барои муҳоҷирон чӣ хеле ки устод қайд карданд, барои забондонӣ вай кардан дар хадамоти муҳоҷират дар ҳамон марказҳо барои бозомӯзӣ, барои омӯхтани забонҳо, барои муҳоҷирое ки сафарбар мешаванд ба хориҷа меомӯзонанд забони русӣ, забони англисӣ, забони кореёгӣ дар ҳамон хадамоти муҳоҷират дар ҳамон марказ меомӯзонанд. шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон ки мехоҳанд ба Британияи Кабир ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд хеле зиёд аст. Масалан ба сомонаи оила пайваста занг мезананд, мепурсанд чӣ гуна ба Британияи Кабир ба муҳоҷирати меҳнатӣ равем, кай шурӯъ мешавад, чӣ ҳуҷҷатҳое бояд пешниҳод кунем. Саволҳо хеле зиёд ҳастанд. Ба ҳамин тавр дар масъалаи муҳоҷират ба Корея
дар ин боб чӣ маслиҳат медиҳед? муҳоҷирони Кореяи Тоҷик ба Британияи Кабир асосан барои корҳои мавсимӣ ҷалб карда мешаванд. Яъне ду мавсим як гурӯҳи муҳоҷирони Корея фиристода мешавад ва одатан мавсими дигари Корея, яъне баъд аз 6 моҳ боз гурӯҳи дигар фиристода мешавад. Яъне дар мавсими баҳор фиристода мешаванд? Дар мавсими ҳам баҳор ва ҳам тирамоҳ. Донистани забони англисӣ ҳатмӣ аст? Донистани забони англисӣ то ҳадде ки гӯем роҳгум назананд, то ҳадде ки оддитарин андешаҳои худро баён карда тавонад. Албатта яъне дар сатҳи гуфтугӯ бояд забони англисиро донад нафаре ки мехоҳад ба Британияи Кабир ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад. Бояд андешаҳои худро баён карда тавонад. ҳангоми интихоб, яъне онҳоеро интихоб мекунанд ки маълумоти кишоварзӣ доранд ё онҳоеро ки дар муҳити деҳа ба воя расиданд? Умуман критерияи интихобаш чӣ гуна аст? Хуб, вақте ки намояндаи корфармо савол мегӯяд, онҳо кӯшиш мекунанд ки сатҳи касбиятро муайян кунанд. Масалан фарз мекунем ки ман як одаме ки дар шаҳр ба воя расидааст ва ҳамун меваю сабзавота фақат дар бозор дидаасту аз бозор харидааст, ният мекунад ки ба Британияи Кабир ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад. Оё ин қобили қабул аст? Албатта, вақте ки ҳамаи параметрҳоро ба мо медиҳанд, яъне имконияти баёни андеша ба ҳамин забон, хоб надоштани доғи суди ва дигар ҷанбаҳо, табиист ки корҳо он қадар корҳои гӯем дар сатҳи мутахассисон ягон кор бо робототехника нест. Ин корҳои оддиянд. Бале, корҳои оддӣ ва корҳои физикӣ, корҳои ҷисмонӣ ҳастанд ки барои анҷом доданашон, яъне доштани кадом як маълумоти шарт нест. Аммо ба ҳар ҳол ба хотири барои онҳое ки маълумот доранд, таҷриба доранд дар ин самт, табиист ки афзалият дода мешавад. Яъне ягон хел тағобозӣ нест, через нест. Нест. Чунин ҳолатҳо ҷой надоранд. Корфармо дар вақти суҳбат ҳаракат мекунад, фаҳмад ки ҳамин муҳоҷире ки сафарбар мешавад дар замин кор карда метавонад, ёне ҳаракат мекунад, фаҳмад. Ягон намудҳои ҳамун зироатҳое ки ҷамъоварӣ мешаванд, намудҳои ҳамонро дар бораи ҳамон ягон маълумот дорад, чанд намуд мешавад. ҳамтари саволҳо ҳам ҳаст. аз рӯи таҷрибае ки мо дидем, ҳамтари саволҳо ҳам метавонанд. як масъалааш, дуюм масъалааш масъалаи забондонӣ ин қадар сахт вай нест. Талабот чандон сахт нест. Сахт нест, ба хотире ки дар онҷа аксарият корфармо ҳамун одамое ки сар кор мегиранд бо муҳоҷиро бо забони русӣ гап мезананд. Суҳбат ба забони русӣ сурат мегирад. Аксарият суҳбат ба забони русӣ сурат мегирад. Донистани забон қадар зарурат надорад, ки боз донан беҳтар мешавад. хуб, масъалаи сафарбарсозии муҳоҷирони меҳнатӣ тоҷик ба Кореяи ҷанубӣ то кадом андоза ҳалли худро ёфтааст? Ба гӯши ман ҳамин гуна расид ки ҳатто ҷониби Корея мехоҳад ин масъаларо як андоза, яъне кунад, суръаташро тезтар кунад ва аз ҳамин сол аллакай гуфтушунидҳо дар ин масъала оғоз меёбанд. То кадом андоза ҳақиқат дорад? бозори меҳнати Корея ба кормандон ниёз дорад, ба қувваи корӣ ниёз дорад. Ба ҳамин хотир аст ки онҳо майл доранд барои вусъати корҳо дар ин самт. Аммо омода сохтани муҳоҷирони мо барои кор кардан дар Корея низ як давраро талаб мекунад ва нақша гирифта шудааст ки то соли 2020, яъне то оғози мавсими сафарбаршавии муҳоҷирони корӣ ба Корея ба онҳо забони кореёӣ омӯзонда шавад ва вобаста ба талаботи бозори меҳнати онҳо баъзан касбу ихтисосҳо низ такмил дода шавад. тамошобинони азиз, агар шумо ният доред мехоҳед дар Кореяи ҷанубӣ кор кунед бо як шароити хуб, бо музди меҳнати баланд, бояд аз ҳозир омӯзиши забони кореёиро шурӯъ намоед. Ва ин курсҳои омӯзиши забони кореёӣ дар куҷо амал мекунанд? яъне ки маблағаш чӣ қадар аст? тӯли, яъне давомнокии курсҳо чӣ қадар аст? дар марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар назди биноҳо ё раёсатҳои хадамоти муҳоҷират дар маҳалҳо ҷойгир шуданд, ин курсҳо ба роҳ монда шуданд ва таҳсил дар онҳо комилан тариқи ройгон ба роҳ монда шудааст. шумо чӣ маслиҳат медиҳед ба нафароне ки мехоҳанд ба Аврупо ё ба Корея ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд? Забондонӣ, ҷаҳондонӣ гуфтанд, забони ҳамон давлате ки сафар мекунад бидонад беҳтар аст. Марказҳои таълими калонсолон ҳаст. дар ҳамон ҷо ҳамаи ихтисосҳое ки дар Европаву дар дигар давлатҳое ки муташаккилона сафарбар мекунад вазорати меҳнат, хадамоти муҳоҷират, ҳамон ҷо ҳамаи касбҳоро меомӯзонанд.
بهتر میشود در همونجا همین کسب را آموخته صاحب سرتیفیکات شوند. فرض کردیم که مهاجر مهنتی تاجیک به طور متشکلانه سفربر شد به یک دولت خارجی، بسیار به بریتانیا کبیر بکور یا به دولت دیگر، ولی شرایط های کاری در اونجا او را قانع نمیکنند. آیا وی حقوق دارد که به کاری دیگر گذرد یا نه؟ شرکت هایی که مهاجر را میبرند و یا اول تامینات جوی کار هم باشه حساب و کتاب کرده هم میمیره، بعد مهاجر را میبرند، هوایی نمیبرند. در یک شرکت فقط یک جمع‌آوری سبزوات نیست، در اونجا هست مثلا اگر که معلومات داشته باشند، اختصاص داشته باشند، رانندگی میکنند. با دیگر اختصاصی هست که در همون شرکت کار کردی میوه و سبزوات است، چیزای دیگر است. در دیگر شما میتونن کار کنند. یعنی یگان مانع ندارد. ندارند. مزد مهنت چقدر است در کشورهای خارجی، در کشورهای اروپایی؟ مزد مهنتی مهاجران مهنتی تاجیک که میروند سفر میکنند تقریبا از روی معلوماتی که همون شرکت ها خودشون پیشنهاد کردگیان از 8 فونت استرلینگ بریتانیا کبیر 8 فونت استرلینگ تا 11-12 فونت استرلینگ برای یک ساعتی کاری. یک ساعتی کاریشون. از روی ساعتی کاری حساب کرده میشود. در کدام ساحه ها تاجیکستان میتواند مهاجر انتقال دهد به عربستان، به کشورهای عربی در مجموع؟ کشورهای عربی اگر بازار یک نگاه اندازیم با بازار مهنتی آنها، در کشورهای عربی بیشتر ساحه خدمت رسانی رشد کرده است. نظر به استحصال آنها خدمت رسانی میکنند بیشتر به مهمانخانه ها، خدمت رسانی به سیاحان نیازمندند. در مسئله سفربرسازی گروهی بیشتر افضلیت به مردان داده میشوند یا که زنهای مهاجر سفربر کرده میشوند؟ این از طلبات کارفرما وابسته است. مثلا اگر شرکت دوزندگی باشد طبیعی است که زنها سفربر میشوند. اگر کارهای جسمانی باشد مردان. خب از کار، شرایط کار، طلبات کارفرما و خواهشمندان وابسته است. حادثه‌های ناخوشی که در کراکو سیتی هال روی دادند و افزای به رفت مهاجرت و حیات مهاجران تاجیک در روسیه یک مدت البته تاثیر خود را میگذارند و همچون متخصص شما به مهاجرانی که این زمان در روسیه هستند یا که نیتی به روسیه به مهاجرت مهنتی رفتن دارند چی توصیه میدهید؟ چی کار باید کنند اونا؟ روس‌ها یک مقال دارند میگن وقتی که چیکار کردن اطلاع نمیدونی کاری بکن که قانون پیش بینی کرده است. وقتی که یک نفر کدام یک مقررات قانون را رعایت نمیکند، چی در کشور خودش، در وطن خودش باشد، چی در کشور خارجی، به جوابگری جلب میشود. برای همین توصیه اولینی که به هر یک نفر شهروند جمهوری تاجیکستان که میخواهد به مهاجرت رود همین است که پیش از سفر قانونگذاری کشور قبول کننده را آموزند و به طور قطعی آن را رعایت نمایند. سنجش بله حقوق دارند که سنجش کنند، تفتیش کنند حجت ها رو، ولی تحقیر کردن در تمام قانون ها معنی است. مثلا به کسی حقوق داده نمیشود که نفر دیگر رو تحقیر کند، یعنی شخصیت او را پست زند یا مورد آزار قرار دهد. وقتی که مهاجر به همین گونه حالت ها دچار میشود چیکار باید کند؟ چی در وطن خودش باشد چی در خارج باشد، وقتی قانون خودش انسان میداند باید تحقیر کردن اصلا نیست. به همین خاطر باید از همه پیش هر یک انسان باید حقوق خودش بداند در که جایی که نباشد. خب ما نهادهای داریم که در چنین حالت‌ها دفاع کنند از حقوق‌های مهاجران، یعنی اونا میتونن مشورت حقوقی رایگان بگیرند در یگان از اون کی دفاع میکند از مهاجر تاجیک در خارج کشور؟ برای رسانیدن مشورت یا یاری عملی حقوقی نمایندگی‌های وزارت مهنت، کورپس‌های دیپلماتی و غیر از این جمعیت‌های تاجیکانی برون مرز دیاسپورا و جمعیت‌های فرهنگی فعالند. اما در مورد اینکه زیاده‌روی می‌شود ضمن سنجش حجت‌های مهاجران، همکاری ساختارهای مربوطه نظامی ما با فدراسیون روسیه و راهمانده شده است که بیشتر آنها یعنی به همین مسئله مثلا همکاری با وزارت کارهای داخلی فدراسیون روسیه یا اینکه با دیگر ساختارهای سنجشی مقامات قدرتی همکاری رو به راه ماندن و فکر میکنم که آنها هیچ وقت یک طرف نمیستند، یعنی هیچ وقت به بی‌طرفی راه نمیگیرند و در حالت دریافت معلومات، در حالت
паҳн гардидани кадом як ахбор тариқи васоити ахбори ё шабакаҳои иҷтимоӣ ҳатман вокуниш карда мешавад. Чунин нест ки муҳоҷири тоҷик мавриди ҳуқуқи муҳоҷир нақз шавад ва касе ба ин ҳаром дошта бошад. Чунин ҳолатҳо қатъиян сарфи назаранд. ташаккур. ман аз шумо мулло аз Саркои Баҳром Юсуфалиев барои иштирок дар барнома ва маслиҳатҳои судмандатон изҳори сипос мекунам. ҳамватанони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатӣ муҳоҷир ба охир мерасад. Сарбаланд бошед.